салом дӯстон, Нголо Канте дар дарғои Арсенал пайдо шуд. Дақиқтараш Арсенал мехоҳад ки нимуватгари фаронсавӣ дар ҳудуди онҳо сайру гашт кунад. Ба қисмати марказии майдон дар ҳамин равзанаи трансфери дастаи Арсенал диққати хеле ҷиддӣ медиҳад. Чанд вақт пеш аз ин нимуватгари бо насаби Виера харидорӣ карда шуд ки аз шунидани он ашк дар чашмони мухлисони Арсенал чарх мезад. Ҳарчанд ӯ ба Патрики Виераи бузург ягон дахолате ҳам надошт. Акнун барои қавӣ кардани хатти нимовиза Микел Артета нақша дорад ки Нголоро бихарад. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ баргашт ва моро қариб ҳар рӯз бозиҳои дӯстона интизор аст. Барои бозам ҷолибтар кардани рақобатҳои дастаи дӯстдоштаамон шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо 1x истифода баред. Дар он вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди MG077 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. гуфта мешавад ки шахсан сармураббии Арсенал хоҳиши ҷалби ин футболбозро дорад ва ҳатто дар ин масъала подфишориам мекунад. Нархи кунунии Нголо Канте 40 миллион евро гуфта мешавад. Бале, медонам шумо ангушти ҳайрат мегазед ки бо назардошти арзиши кунунии футболбозон чунин бозингари сатҳи баланд бояд ин қадар арзон набошад. Аммо гап сари он меравад ки Челси то ҳол шартномаи худро бо ин футболбоз тамдид накардааст. Қарордади нимҳиватгари фаронсавӣ бошад тобистони соли оянда ба анҷом мерасад. Ин далел гуфтушунидро байни ҷонибҳо метавонад осонтар бигардонад. Челси ҳам намехоҳад чунин бозингарро бепул аз даст бидиҳад. Аз ин рӯ ҳамин тобистон метавонад сари гузариши ӯ ба дастаи дигар андеша кунад. Масъала ҳамин аст ки айни ҳол Челси бо харид кардани бозингарони дигар хеле банд мебошад ва умуман дар бораи шартномаи нави Нголо Канте сухане нест. Агар чуқуртар ба масъала назар афканем, шояд Канте ба Челси лозим бошад. Онҳо то ҳол бозингарони дигари арзандаро дар хатти нимҳимоя харид накардаанд. Жоржино ки шартномаи ӯ ҳам тобистони соли 2023 ба анҷом мерасад, бо эҳтимоли зиёд меравад. Нголо Кантеро Арсенал агар гирифтанӣ бошад, пас Челси бояд ба ин масъала диққати ҷиддӣ бидиҳад. Бо эҳтимоли зиёд агар Челси шартномаи нав бо шартҳои айни ҳол амалкунанда ба нимҳиматгари фаронсавӣ пешниҳод кунад, ӯ онро қабул хоҳад кард. Нголо Канте бо хислатҳои ҳамидааш маълум аст. Ӯ аз соли 2016 то ин ҷониб дар сафи дастаи Челси ҳунарнамоӣ мекунад. Бе ягон шаку шубҳа яке аз ҳодисоти муҳимтарини мавсими гузаштаи футбол ин баргаштани Кристиан Эриксон ба футболи бузург мебошад. Яъне ӯ дар дивизионҳои пасти кишварҳои шашуму ҳафтуми футболӣ рӯз нагузаронда баъд аз бемории шадид ба яке аз чемпионатҳои душвортарин Премер Лигаи Англия омад. Брентфорд барои нимҳиватгари даниягӣ як зинае шуд ки тавассути он Эриксон ба қуллаи баландтар мебарояд. Манчестер Юнайтед дар талоши ҷалби ин футболбоз буда нисбат ба дигарон барои ҷалбаш хеле наздик мебошад. Тибқи маълумот дар рӯзҳои наздиктарин нимҳиватгари даниягӣ дар шаҳри Манчестер муоинаи тиббӣ мегузарад. Аммо ин ташхиси оддӣ нахоҳад буд. Духтурони МЮ саломатии Кристиан Эриксонро хеле бодиққат таҳлил мекунанд. Сабаб ҳамон ҳолати нохуше аст ки дар чемпионати Аврупо 2020 рух дода буд. Баъд аз беҳуш шудан Эриксон дар беморхона ба худ омад ва оҳиста-оҳиста ба футбол баргашт. Айни ҳол ӯ бо кардиодефибриллятор ҳаракат мекунад. Ин таҷҳизоте ҳаст ки кори дили Эриксонро ба назму тартиб медорад. Бозингари даниягӣ нимаи мавсими гузаштаро бидуни бозиҳои бузург ва дар ҳоли барқароршавӣ гузаронд. Дар нимаи дуввум бошад ӯ ба дастаи Брентфорд омада дар 11 бозии Премер Лигаи Англия 1 гол заду 4 ассистро анҷом дод. Дар ҳайати мунтахаби Дания ин футболбоз дар 2 бозии рафиқона 2 голро ба номаш сабт кард. Аз 1 июл то ин ҷониб футболбози фаронсавӣ Усман Дембеле агенти озод буд. Ӯ ва намояндаҳояш метавонистанд ба дилхуддаста гуфтушунидҳо анҷом медиҳанд. ояндаи Дембеле умуман маълум набуд. Аз як тараф Барселона ӯро дар даста нигоҳ доштан мехост ва ин хоҳиши худи Хави буд, вале пули талабкардаи Дембеле роҳбариятро қаноатманд накард. Аз тарафи дигар Челси, аз он ҷониб Бавария, ПСЖ ҳамчун ҳар вақта дар ин миён қарор дошт. Дастаи шаҳри Париж гӯё дар бозори трансферӣ вазифаи муайяни худро дорад. Онҳо ба дилхоҳ бозингаре ки каме ном дорад таваҷҷӯҳ мекунанд ва дастаи ин бозингар барои иҷоза намудани ӯ ба ПСЖ ба шартҳояш розӣ мешаванд. Дар масъалаи Дембеле ҳам ин ҳолатро метавон мушоҳида кард. Усмон то охир подфишорӣ карда аз Барселона маблағи муайянро тибқи шартномаи нав талаб намуд.
бо эҳтимоли зиёд ин футболбоз корномаашро дар сафи нилнориҳо идома медиҳад. Фабрицио Романо хабар медиҳад ки Дембеле ба Каталония сафар намуд ва дар рӯзои наздик қарордоди навро бо даста имзо мекунад. Ӯ билохир Барселонаро интихоб кард. Гуфта мешавад ки Барса ва Дембеле байни худ ҳамаи корҳоро ҳал карданд. Чанд ҷузъиёти кӯчаке боқӣ монданд ки онҳо аз менеҷменти Барса вобастагӣ доранд. Тибқи маълумотҳо Дембеле ба шартҳои Барселона розӣ шудааст ва маоши талаб кардаашро камтар кард. Вале баъзеҳо мегӯянд ки шояд расман Дембеле маблағи камтарро соҳиб хоҳад шуд, аммо пули худро тавассути проектҳои дигари варзишӣ ба даст хоҳад овард. Ояндаи Криштиану Роналдо то ҳол номаълум аст. Рафтан ё нарафтани ӯ солҳои зиёдеро дар миён мемонад. Ин футболбоз шояд худаш ҳам ҳайрон мондааст ки карьерашро дар куҷо идома диҳад. Дар Манчестер Юнайтед дар Лигаи Аврупо боз мекунад ё ба дастаҳои дигаре равад ки дар мусобиқаи дӯстдоштаи ӯ Лигаи Чемпионҳо ҳунарнамоӣ хоҳад кард. Ҳама ин норӯшаниҳои зиёдеро дар байн гузоштааст. Хотиррасон мекунем ки қарордоди кунунии Роналдо бо Девоҳои сурх то тобистони соли оянда амал мекунад. Дастаи шаҳри Манчестер ӯро бо ҳар роҳ дар сафи худ нигоҳ дошта нест. Роналдо ва Тенхак то ҳол бо ҳамдигар суҳбати рӯбарӯ накарданд. Маълум нест ки Тенхак ба Криштианои 37-сола бовар мекунад ё ин ки на. Оё ӯ вақти зиёди бозиро пайдо мекунад ё ки мутахассиси нидерландӣ ба нафарони дигар таваҷҷӯҳ мекунад. Тибқи хабарҳо вақтҳои охири дастаи ПСЖ дар масъалаи ҷалби Роналдо хеле фаъол гаштааст. Директори нави варзишии парижиё Луиш Кампуш бо агенти Роналдо Жорже Мендеш гуфтушунид кардааст ва бо эҳтимоли зиёд дар ин суҳбат сухан атрофи ояндаи Роналдо буд. Ҳамлагари 37-сола ҳамроҳ бо дастаи кишвари Англия ба ҷамоатҳои таълимию тамринии даста ки дар кишвари Таиланд мегузарад сафар накард. Ҳамин далел гувоҳӣ аз он медиҳад ки Криштиану дақиқан дар ҷустуҷӯи дастаи нав аст ва он метавонад ПСЖ шавад. Ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обунашдаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.